ягон мавҷудоти зинда бетабиат вуҷуд дошта наметавонад, яъне об, хок, ғизо, ҳаво, либос, набототу ҳайвонот ва ҳарорати мӯътадилу мунтазам барои организмҳои зинда ва одам лозим аст. воқеан вақте мегӯем ки табиат мекунад моро табобат, ба он мафҳум аст ки ҳар гиёҳ корхонаест печида ки дар он синтези беш аз 1000 моддаи биологӣ фаъол сурат мегирад ва барои як теъдод бемориҳо шифо мебахшад. дар чунин мавзеъҳои зебо гӯё табиат худ хитоб менамояд ки дарде нест то дармони он дарманд набошад. корфармоёни ҷопонӣ ба қасди афзудани қобилияти кории тобеёни худ идораҳоро бо бӯю накҳати нозбӯ, бобуна, пудина, мармарак, гашнич, сарв ва санавбар хушбӯй мегардонанд, то ба таҳкими ҳофизаю рафъи хастагӣ ба афзоиши фаъолияти зеҳнӣ мусоидат кунанд. аввалин чизе ки барои як табиб лозим ҳаст, илми мизоҷшиносӣ мебошад. дар замонҳои қадим то замоне ки тибби муосир рушд кард, тамоми бемориҳоро ба воситаи илми мизоҷшиносӣ ташхис медоданд ки решаи он ҳам аз ҳамон 4 унсури муқаддас сарчашма мегирад ки иборатанд аз об, хок, оташ ва ҳаво. баъд мутобиқи инҳо ҳам хилти ки дар инсон вуҷуд дорад, хилти балғам, хилти хун, сафро ва савдо мебошад ки ба истилоҳи дигар инҳоро мизоҷҳои чаҳоргона меноманд. дар тибби қадим тамоми бемориҳоро ба 2 гурӯҳи калон тақсим менамуданд. як гурӯҳи бемориҳо ҳастанд ки сабаби асосии онҳо аз гармӣ ҳаст ва як гурӯҳи дигар ҳам ҳастанд ки сабаби асосии онҳо аз хунукӣ ҳаст. ва ҳамин мизоҷе ки мо ҳам гуфтем 4 то, 2 тошон гарманд ва 2 тои онҳо хунуканд. 2 тошон барои инсон гармӣ медиҳанд, 2 тошон барои инсон хунукӣ медиҳанд. ва тамоми гулу гиёҳҳое ки мо барои доруӣ истифода мекунем, ё мизоҷашон гарм ҳаст, ё мизоҷашон хунук ҳаст. агар аз илми мизоҷшиносӣ мо бехабар бошем, ба беморе ки муроҷиа мекунад, агар бемориаш аз сабаби гармӣ бошад, решааш гармӣ бошад, мо гиёҳҳое диҳем ки он ҳам гармӣ медиҳад. ин бемор на он ки саҳат мешавад, солим мешавад, бадтар бемор касал мешавад. ё баръакс, агар беморе муроҷиа кунад ки сабаби бемориаш хунукӣ бошад ва мо гиёҳҳое интихоб кунем ки он ҳам мизоҷаш хунук бошад, яъне хунукӣ дар хунукӣ бемории мизоҷро бадтар мекунад. пас барои мо лозим ҳаст ки пеш аз он ки ба гиёҳдармонӣ машғул шавем, илми мизоҷшиносиро аз худ намоем. тамоми табибоне ки 300 сол пеш мисалан то тибби муосир рушд кард, равиши ташхисашон, яъне озмоишгоҳи тибби ниёгони мо илми мизоҷшиносӣ буд. осоишгоҳи доктор Тоҳирӣ дар як гӯшаи ниҳоят зебо ва афсонавии ноҳияи айнии вилояти Суғд дар соҳили дарёчаи Пудхини деҳаи Пудхин дар баландии 1820-2000 метр аз сатҳи баҳр, дар масофаи 12 километр аз маркази ноҳия, 189 километр аз маркази вилоят шаҳри Хуҷанд ва 177 километр аз пойтахти ҷумҳурӣ шаҳри Душанбе дуртар ҷойгир шуда, дар нишемангоҳҳои қаторкӯҳҳои Ҳисору Зарафшон доман паҳн кардааст. маҳалли осоишгоҳ ба осорхонаи табиӣ шабоҳат дорад ва яке аз зебоманзартарин қисми ноҳияи айнӣ ба шумор меравад. солимии давлат аз солимии ҷомеа вобаста аст. табиати Тоҷикистон худ шифобахшанда буда, ҳар як мавзеи он гулу гиёҳҳо, обу чашмаҳо ба кас дорӯи дармон мебахшад. хусусан ин дармонгоҳ шароитҳои хуби табобатиро дорост. соли дуюм аст ман дар ин осоишгоҳ ба ҳайси ҳамшираи шафқат фаъолият дорам. мо бо беморон тариқи маҳздармонӣ, сӯзандармонӣ, гиёҳдармонӣ, шустушӯи рӯдаҳо ва
و دیگر اصولهای طبابتی را میگذرانیم. در اینجا متخصصان با بیماران درس‌های فهماندهی میگذرانند آیده پیشگیری نمودنی هر گونه بیماری ها، شناخت و استفاده گیاه‌ها شفا بخش. چنانه بزرگان ذکر کردند خود طبیب خود شو و درماندی خود کن دوا. موضع آسایشگاه با طبیعت افسونکار، منظره‌های زیبا، هوای صاف و بی‌غبار، میوه‌های شربت‌ریز، درخت و بوته‌های آرایشی، دریای شوخ کوهی و حوض‌های پرآب، چشمه‌های جوشان، گل و گیاه‌های نادر و درمانبخش، هیهی بلبل و صدای آرامبخش یک زمره پرندگان، منبع صحتی و عامل طبابت بیماران و حضور و حلاوت فراموش نشونده برای استراحت کنندگان منطقه و جهان محسوب می‌یابد. ما در آسایشگاه پودخانه نوحه عینی استراحت کرده ایستاده‌ایم. من 3 روز باز در این استراحت میکنم. آسایشگاه پودخانه که در احاطه کوههای بلندکوهی نوحه عینی جایگیر شده است. در اینجا بسیار منظره‌های خوب می باشد. باد و هوا، اقلیم و موقع گئوگرافی جایگیرشوی آسایشگاه بسیار خوب می باشد. در این آسایشگاه از گیاه درمانی معالجه کرده می شود. بغیر از این در اینجا از ساونای آلمانی، محض بدن برقی و دیگر نمودهای معالجه استفاده کرده می شود. بغیر از گیاه درمانی در این آسایشگاه خوراک هایی که برای مزاج تیار کرده می شود، در ترکیب این خوراک گیاه ها استفاده برده می شود که این برای برقرار کردن سلامتی مزاج اهمیت کلان دارد. و باید همین را قید کرد که مدتی من از 3 روز باز در این آسایشگاه خب توابع گرفته ایستادم و من بسیار معقول شد، چون که بسیار منظرهای خوب دارد، معالجه های خوب دارد و من و شهروندان جمهوری توصیه می دهم که در این آسایشگاه آمده استراحت نمایند و سلامتی خود را برقرار نمایند. در آسایشگاه برای استراحت و طبابت و حضور و حلاوت ساکنان معاصرترین شرایط با بهترین استانداردهای جهانی مهیا گردیده. در آن یک زمره بیماری‌ها از قبیل بیماری‌های دل و شریان، تربات، فشار خون، استئاتروز، علت‌های مشک‌ها، بغم و بافته‌ها، عصب و ستون مهره، فلج، استئوخندروز، رادیکولیت، کسل قند، عضوهای داخله، امراض زنانه، بیزوریاتی، علتهای پوست و دیگر بیماری‌ها با معاصرترین تجهیزات‌ها از کشور آلمان، پرهیز شفایی، آب درمانی، معالجه با طبیعت ناتکرار و فضای افسانوی، ورزش درمانی و با استفاده از همه نماد گیاه‌های وطنی به جان و تن خسته و درمان شما درمان می‌بخشند. این جایی که ما قرار داریم آسایشگاه دکتر طاهری در دهه پودخانه نوحه عینی. من مدت زیاد است در اینجا با گیاه درمانی مشغول هستم و این آسایشگاه باور کنید در موضع قرار گرفته است که یک گوشه بهشت آسای تاجیکستان حساب میشد. از جهت باد و هوا، سلقینی هوا و اون گل و گیاهی که در اطراف این آسایشگاه هست خودش سلامتی ما رو برقرار میکند. ما میبینیم که بسیار استراحت کنندگانی که از جاهای دور نزدیک میآیند از این با یک تب بالیده میروند، چون که خودی آب صاف اینجا که در ترکیبش مینرال های طبابتی هست حتی برای رساندن سنگ گرده کمک میرساند و گل و گیاهی که در اطراف همین آسایشگاه ما مشاهده کردیم 38 نمود دارد که هست برای بیماری های قند بسیار سازش کرده میتواند، برای بیماری های جگر و تلخدان، برای بیماری های گرده، برای نریزاندن موی سر و همین موادها رو ما البته جمع کرده خب سازش کننده با شکل های مجموع تیار کرده با همین استراحت کنندگان یا که با بیماران توصیه میکنیم که آنها از اینجا خیلی شفای کامل یافته میروند. خودی همینجا یک داروخانه طبیعت است، چون که آن موادی که ما تیار میکنیم اساسش در اساس خودی گل و گیاهای اطراف همینجا. حتی یک گیاه نادر با نام جفت آفرید هست که من همین در یگان آسایشگاه ما همین چیز رو ندیدم، فقط از روی بعض شنیده هم در دری رامید هم همین گیاه هست با نام جفت آفرید با زبان روسی یاترشنیکی. من همین 200 متر پایینتر از این آسایشگاه ما در نزدیکی خوب قمیززارش قرار دارد که از همه ما استفاده میبریم. اینجا بیشتر مردم میآیند برای بیماری های قند، آنهایی که از
бисёртар бемориҳои бронхит ё ки роҳҳои нафас ҳастанд, худи табиати инҷо бедахолати дорую гиёҳҳо аллакай метавонад ки бо роҳи табиӣ ба инҳо шифои комил бахшад. буд одаме ки омадан ҳаст то бемории қандаш 23 буд, вақте рафтан аз инҷо бо 12 танҳо аз истифодаи гулу гиёҳи ҳамин ҳудуд. ман надидам ки онҳо ба воситаи таблетка ё ки ҳабҳои имрӯза истифода баранд, танҳо бо маводҳои гиёҳдармонӣ хуб тавбат ёфта рафтанд. устод қутбӣ киро мегӯянд ки намегирам 200 руму Вашингтон ба як санги сиёҳи Тоҷикистон. Тоҷикистон худаш тамоми обу гулу гиёҳаш шифоӣ аст ва ҳатто сарвари давлати мо дар охирон паёми худ баромад карда гуфтанд ки 3500 гулу гиёҳҳои шифоӣ дар Тоҷикистони мо ҳаст. ва ман ҳам як шеъри шогирдонии худро дар васфи обу хоки ҳаминҷо бахшидам ки зи хаёли ман нарафта зеби ин диёри путхин, дорую дармони ҷон аст оби чашмасори путхин, сабза рӯяд ҳар баҳорон бо ҳазор ҳусну латофат, баҳри ман бошад ба зебтар сабзаю ҳам хори путхин. гулузороне бидидам дар вафо бошад сазовор, лек сазоворе надидам дар вафо ёри путхин. обу хоки Тоҷикистон лаззате бахшад ба ҷонам, лек бошад дорухона баҳри ман кӯҳсори путхин. табиби оламшумули тоҷик Абуалӣ ибни Сино дар китоби безаволаш қонундартиб менависад: варзиши ҷисмонӣ ҳаракати мақсаднок буда ба ҳаракати бефосилаи чуқур мубаддал мегардад. дар осоишгоҳ ҳамарӯза табобатгирандагон ва истироҳаткунандагон бо тартиби нави табобат, яъне сайругашт дар ҳавои тоза, назди кӯлу дарёчаи шухи кӯҳӣ, қатқади гулбоғу анбӯҳи дарахтон ва буттаҳои шифобахш ҳамчун усули варзиши табобатӣ машғул мешаванд. сари ҳар қадам онҳоро табиби соҳибтаҷриба бо гулу гиёҳҳои дармонбахши табиати атроф ошно гардонида, тарзи истифодаи онро дар шароити хона меомӯзонад. беморонро дар табиат табобат кардан муфидтар аст ва беморро тез шифо меёбанд. барои ҳамин масалан аз соли 2009 мо ҳамин осоишгоҳро сар кардем. аз як катеҷ соли дуюм 2 3 мана имсол соли нуҳум аст ки аллакай мо шароити хеле хубтар барои истироҳаткунандагон пайдо кардем ки аз он ҷумла 20 нафар метавонанд ки бо шароити наз, яъне дар дохили ҳамон утоқи хобашон ҳоҷатхона ҳаст, душ ҳаст, ҳама шароитҳо омода карда шудагӣ. масалан дар ҳамин осоишгоҳи мо аллакай дар муддати 9 сол гӯем аз хориҷи кишвар, аз Россия, Беларусия, Украина, Германия, хош аз Булғория, дар ҳамин ҷо аллакай одамҳо омода рафтанд. дар ҳамин дараи мо зиёда аз 40 чашмаҳои шифобахш ҳаст ки агар ҳар як нафар биёд, асоси ҳаёти инсон об ҳаст. вақте ки ҳамин оби тоза, боду ҳавое менӯшанд, ино анҷа ғизо мегиранд, энергия мегиранд. яъне энергия инсон бояд доим энергия зиёду кам мешавад, ҳар чӣ қадар ки инсон агар ҳамин оби нахсар истифода кунад, боду ҳавои тоза, ғизои солим ва тез солим мешавад. дар мо як термин ҳаст ятрогения, яъне ки як нафар бемор агар вай сактаи дил шудагӣ бошад, як ҷавонам дар назди ҳамонҳо хобонед, аз суханҳои ҳамонҳо ҳамон нишонаҳои беморӣ дар инам мегузарад, ба вай худашо талқин карда мегирад. вақте ки мо ҳар рӯз беморҳои гирифта сайру гашт мебурардем, дар канори обҳои шифобахш истифода мекарданд, процесси табобатшавии беморҳо тез мешавад. яъне ки табиат инсонро табобат мекунад. ва дар ин ҷо мо имрӯз зиёда аз 26 дастгоҳҳое ки табобатӣ ҳаст, масалан аппарати магнит, аппарати табобати чашм, аппарати радиоволновая терапия, аппарати рост кардани сустумора, ҳамин дастгоҳҳои зиёда дар ин ҷо овардагӣ. яъне ки ҳам табиат, ҳам физиотерапия. ки мардум фикр мекунад ки ман касал шам, пул дорам, пул қити наз мешам. ин фикри тамоман нодуруст, чунки аксар одамои серпул тез мурда мераванд. барои саломатии худашон вақт намеёбанд ки варзиш кунанд, даванд, аҳамиятан сарчашмаи бемориҳо мешавад. хош дуюм чиз аст ки мумкин ки духтур мана лечение кунад. масалан ман имрӯз мумкин ман ягон қиса табобат намекунам, ман роҳаша нишон медиҳам, ту иҷро кардӣ, нақшду мери. ва ман имрӯз як системаи солимгардонӣ бо усули доктор Тоҳирӣ таъсис додам ё ихтироъ кардам ки тамоми бемориҳое ки мебиёд иҷро мекунад, аз 70 то 100% шифо меёбад, ба шарте ки иҷро кард. иҷро накард, танбалӣ накард ва ҳеҷ кас кӯмак карда наметавонад. истифодаи оммавии хӯроки парҳезӣ дар осоишгоҳ таъсири омилҳои курортиро пурзур намуда шифоёбиро метезонад. Абуалӣ ибни Сино ҳанӯз дар замони худ се тарзи муҳими дармонро пешниҳод карда буд.
аввало илоҷ бо сухан, сипас тавассути гиёҳ, ниҳоят бо воситаи теғ. дар осори синои бузург роҷеъ ба табобат бо гиёҳ хеле нуктаҳои судманд баён ва таъкид ёфтааст. табибони осоишгоҳи доктор Тоҳирӣ бахусус табиби ҳозиқ мулозуҳур ҳикмати табиби нотакрорамонро дар кори ҳаррӯзаи худ истифода мебаранд. дар осоишгоҳ бо истифода аз муосиртарин таҷҳизотҳои кишварҳои пешрафтаи ҷаҳон амсоли ҳамоми буғии олмонӣ, ҳиҷома бо тарсҳои табиӣ ва сунъӣ, сӯзанмонӣ бо усулҳои нав ва дигар шарту шароити муосири табобат баҳри табобатгирандагони истироҳаткунандагон ба роҳ монда шудааст. духтари ман 3 сол боз бемор аст ва дар муддати ин 3 сол мо бисёр табобатҳои амбулаторӣ ва статсионарӣ гирифтем. ана ҳозир 9 рӯз мешавад ки мо дар санаторияи доктори шифокор мулозуҳур Тоҳирӣ табобат гирифта истодаем ва дар муддати ин 9 рӯз хело беҳбудӣ ҳаст ба духтари ман. худашонро чӣ хел ҳис мекунанд назар ба он қадар муолиҷаҳое ки дар дигар ҷойҳо кардед? дар ин ҷо доктор методҳои худашонро доранд ки ин методҳои доктор ба духтари ман бисёр фоида карданд. чӣ тавре ки шумо аз суҳбат бо бемор шунидед, имрӯз хатогоҳи духтури мо ҳамон иборат ки бисёр бемориҳо мегӯянд ки табобатнашаванда ҳаст ва вақте ки табобатнашавандага алкар рӯҳи бемор вайрон мешавад ва дигар дасту дилаш аз дунё хунук мешавад, худи ҳамин як сухани информатсияи нодуруст одамо куштанаш мумкин. сухан заҳру позаҳру гарм асту сард, сухан талху ширини дармони дард. дар ин ҷо баъзан беморое мебиёранд ки албатта ман методи ки худама системи табобати худама ҷорӣ кардага ҳастам ки дар мадди аввал ман ба беморҳо дарс меомӯзонам. чунки якта доруқити якта уколқити бемор нағз намешавад. вақте ки бемор ёд гирифт ва аз паси саломатии худаш шавад ва 100% нағз мешавад. дории якум агар масалан гирем ҳаво бошад, мо дар инҷо бо усули методҳои нафаскашӣ ки шумо шоҳиди он будед дихани ина меомӯзонем. чизи дигар об беҳтарин дору аст. агар инсон ҳар ним соат 50 грамм об нӯшида истад, об як хел дар гардиш мешавад, бисёр бемориҳо аз вуҷуди инсон нест мешавад. афсус ки мардуми мо организмам талабот надоранд, мегӯянд не ки организми худи инсон бояд идора карда тавонад. сеюмаш яъне ки стумура, дар натиҷа ки вақте муҳраҳо бо ҳам мечаспад, зиз мешавад, гардиши хун ё нерве ки ҳамон органи идора мекунад вайрон мешавад. бо усули методи мануали терапия мо ҷобаҷо кардем ва аллакай дар давоми ҳамин 10 рӯз 30-40% ҳамин бемор беҳбудӣ пайдо шуд. албатта табобати ин тӯлонӣ ҳаст, 1.5-2 то 3 моҳ ҳаст. агар аз ҳамин система кор карда худаш ҳаракат кардан гирад, ҳатман нағз мешавад. чун ин бемор 2 соли дига пештар дар ин ҷо буд, дар насилка бардошта оварда буданд ва бо ин усул ки модари вай ҳам ҳамшери шафқат буд, аз паи ҳамон шуд. хушбахтона ман вақте ки инҷо омода мисол гуфтанд ки ҳамон нафар оиладор шуд, зан гирифт, нақ шуд. яъне ки аз нуқтаи назари якуме ки ташхиси духтуро буд, ин табобатнашаванда буд гуфтанд, лекин ман роҳҳошо ёд додам, вай нақ шуд. барои ҳамин бояд одамҳо роҳафтода нашаванд ва омӯзанд. принсипи асосии соҳаи тиб яъне ки фаҳмонда додан профилактика, пешгирӣ кардани беморӣ ҳаст. ман боварӣ дорам ки ин духтари зебое ки инҷо шитига ҳаст, давоми 1.5-2 моҳ ба нағз мешавад. ин дар омӯзишгоҳи тиббӣ мехонд, бо савии донишу баланд мекунад, мумкин оянда яке аз беҳтарин табибҳо шавад. ғайр аз ин ҳама дар осоишгоҳи доктор Тоҳирӣ дороҳои гиёҳии боздорандаи хунравӣ барои бемориҳои занона, ороишӣ, муназзими кори дил, дороҳо барои муолиҷаи бемориҳои гулӯ,